оё мехоҳед ки истифода аз усулҳои табиӣ саломатии худро ғамхорӣ кунед? пас ба клиникаи здоровия биёед ки мо хидматҳои ҳиҷома, бочкаи гиёҳӣ ва масҳро пешкаш мекунем. Системаи иммунии бочкаи гиёҳӣ барои тоза кардани бадан ва беҳтар кардани ҳолати умумии шумо баданат просто дам мекунад ва маҳз бошад ба шумо барои истироҳат ва рафъи стресс кӯмак мекунад. ҳиҷома як усули қадимии поксозии бадан тавассути хунгузаронӣ мебошад ки аз токсинҳо халос шудан ва мустаҳкам кардани организм кӯмак мекунад. манфиатҳои саломатии ҳиҷома бисёр ҷанба аст. мубодилаи моддаҳо иммунитетро беҳтар, хастагӣ ва шиддатро рафъ мекунад. вақт ва пули худро беҳуда сарф мекунед то он вақте ки ба табобати гармати худ оғоз намекунед. бисёриҳо бо дарди пешонӣ ба сари худ тоқат мекунанд ва ба табобати гармарити худ оғоз намекунанд. дар ҳолати табобат накардани сари вақт гармарити худ ва ин ба менингит оварда мерасонад ва ин ба саломатии шумо хеле тақсири бад мерасонад. худи ҳозир ба машварати роигони мо номнавис шавед. барои маълумоти бештар ба ҳамин